ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои канали Саудо ТВ, мардуми дурай ватан, заминхар, мошинхар, квартирахаро. имрӯз 8 апрели соли 2025 сол шумо дар канали Саудо ТВ ҳастен. мардуми тикток, инстаграм лайкҳоро бимонен. ютуб канали аслии мо Саудо ТВ ҳай тамошо кисен. барои реклама ҳатман муроҷиат бикунед. замин, мошин, хона, квартира чӣ молу маҳсул боша, барои фурӯши реклама кардан дар WhatsApp суратоша ҳамроҳи маълумотош видеош рӯй кунед. навороҳои бадина дар ютуб, дар тиктоки, инстаграм рекламаш мекунем. дар кӯтоҳтарин муддат фурӯхта метавем. модари азиз, ирӯза наворда 13-14 дона хонаҳай, заминои фурӯшӣ ҳам ҳастай, квартирои фурӯшӣ ҳам ҳастай, хонаҳои назди ҳавлигӣ ҳастай. нархҳо аз 80 000 сомонияй. беҳад хонаҳои арзон рӯй кардан. фақат дӯстон навора тохир тамошо кунед сабр карда. ба хотири пешрафти канали Саудо ТВ наворда лайкҳоро бизанед, дар канали мо подписатсия кунед. навора сар мекунем. бо диққат тамошо кунед бачаи азиз. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунед ва хоҳиши боррамон кардан ба ватан дорен, ширкати Акай Нозим грузопирёз киша тавсиятон метем ки тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кору фаъолият мекунанд. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷузистон бортона мегиранд, пашти ҳар ҳафта боршон ба ҷузистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Регар, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ювон, Восе, Кулу, Фархор, Ҳамадонӣ, Ҷиликул, Қумсангир, Вахш ва дигар гӯшаву канори туристон мерасонанд. марамат бортона аз думи канали ютуби Саудо ТВ занг зада рӯй кунед. иншоалло ба зудӣ бортон дӯстони азиз мерасад. дӯстон, мегзарем ба аввалин квартираи фурӯшӣ рӯй кардагӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки секомнатагаҳай. секомната квартира дар сеюм этажай. нигоҳ кунед, беҳад арзонтаракай. сӯрашна сумшон дар корай. ҳамин занг мезанед, мегӯянд ки аз канали Саудо ТВ гирифтам. фақат аз номи канали мо занг занед. ноҳияи Рӯдакӣ. хона дар Рӯдакӣ, гардиши Ленинградда қарор дорад. бино 10 этажаҳай. хона дар сеюм этаж ҳамин здания. хоб бо лифт муҷаҳҳаз гардидааст. хона хоб сеюм этаж, бахшиш панҷум этажа қарор дорад. бино бо обу свети доимӣ, канализатсияи шаҳрӣ, масҷид, мактаб, садиги ино наздикай. доми 10 этажа, хона дар панҷум этаж, секомната, 335 000 сомонӣ, 66 метри квадратӣ дар ҳамин дом қарор дорад. худотон занг зан маълумоти пираша бигиред. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ рӯй карданд ки дар шаҳри Ҳисор, деҳаи уртабузи Ганҷрез. адресҳоро бо диққат гӯш кунед. хушрӯ карда мефаҳмонем. рақамҳои соҳибмулкҳоро дар рӯи экран мегзорем. худошона занг занед. хонаи фурӯшӣ шаҳри Ҳисор, деҳаи уртабуз, ду хона, ду сотиқ замин. нархи арзон 110 000 сомонӣ. сеюм кӯча. хонаҳо мега 5 ба 3 ҳай. байн калидор. ай берун ба сменблок чиндагӣ, дохилаш хешти пухта, боз як рият дора. свет об наздикай мега бо муомила дора. срочна заборош гирдаш 80% маҳкам кардагӣ. нарх 110 000 сум. маълумоти пират дар рақамҳои дастӣ WhatsApp занг занед. мардуми ютуб, подписчикои азиз, лайкҳо қатъи паддержка кунед, подписатсия кунед. навораи бадинаро қабул мекунем. баъд мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ рӯй кардагӣ. анаи хонара бинем. бо хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат назди ҳавлигӣ дар Карасинка қарор дорад. ду хонаи времянка. заминаш 3 сотиқ замин. нарх 110 000 сомонӣ. документ дорам. времянка кардагӣ, криша задагӣ. хоб деволош бо басмент блок, аз дарун ғишти пухта чиндагӣ, заминӣ, ҳамаш стяжка кардагӣ. хона дар наздикии доми Ёқут 2000. лаби дарё. хоб симҳои свет гузарондагӣ. роҳи мошин дора. мактаб наздик, масҷид ҳам наздикай.
خلاص معلوماتی پراشه میتونین از صاحب ملک رقمای دستی 237 اخیرش زنگ زنین. لایک подписаться поддержка فراموش نکنین بچه عزیز. همین چی نواری میکنیم همش به خاطر شما. های نوارو را با دقت صبر کرده تماشا کنین. انشالله یگان خانه زمین کوارتیر از کانال ما انشالله شما میوین. میگذاریم با چهارمین خانه فروشی روی کردگی. امروزه نوار 8 اپریل ده باور کنین هر یک خانه های روی کردن نیتول که ایروز اگه پشتی هر روزه روی میکنن یکی ایروزش پروس نوار زور شده. خانه فروشی نزدی حولگی در ناحیه فیض‌آباد مردمی سربلندی فیض‌آباد همجاین. دهه تک نظری 2 خانه پلوس 6 سوتیق زمین. نرخ زور ارزان. رقمای دستی واتساپ شم میگذاریم زنگ زنین. حمام در درون خانه های. об свет дора проблема нестай. خانه را میگه 4 سال پیش ساختگیان. خانه همی حالت برای زندگی کردن تیاره که قولین تمیاری شپکلوف کش میکنی یا که شپکلوف که باید کرسکه میزنی و زندگی را سر میکنی. 150,000 سامانی 6 سوتیخ 2 در خانه فیض‌آباد دهه تک نظری. معلوماتی پرا از صاحب ملک میگیرین. میگن از کانالی سعودو تیوی گرفتم انشاءالله با یگان سوم سکتتون میکنم. چی خانه ای که نوار میکنم کدومش معقول میشوه بگن که از کانالی سعودو تیوی انشاءالله با سکتتون میکنم. میگذاریم با پنجمین زمینی فروشی. زمینم روی میکنن باور میکنیم بچه عزیز. زمینی فروشی در وحدت جماعتی کریم اسلام دهه شوری بولو 6 سوتیق زمین داره. نگاه کنین. اب داره. تلفن واتساپ میگذاریم. 3 نمبر ابشی 2 تا دستی 1 تا واتساپ. گیردش زبور گرفتگی خب محکم با سمن بلوک. دکمن داره. درخت میگه شینوندگی خب با دلار 7700 دلار. پسومی توجیکی 85,000 سامانی بچه بیسومش کدنه. زنگ زنین حوزی بخرینش که روز تو روز خانه ها زمین ها قیمت شده سای. زنگ زده از امی کانال ما سلام رسونیم بچه عزیز. میگذاریم با ششمین خانه فروشی. انا باز خانه فروشی است که در دوشنبه خانه های دوشنبه را ما زیادتر نوار ماندگیم. کدومی که از دوشنبه خانه خرسین دلشی نوار تا آخر خانه های دوشنبه های دوشنبه 2 خانه پلوس 2 سوتیق زمین ناحیه اسماعیل سامانی شهر دوشنبه. نوار پدیلی سکنه بودمای خانه خر خانه های ارزان میگفتگی دوست و برادراتون در روی کنین پدیلی سکنین. خب رقمای دستیش هم میگذاریم زنگ زنین. نرخ 250,000 سوم. فروشی کوچه زحمت آباد دوشنبه ناحیه اسماعیل سامانی لبی راه 2 خانه پلوس 2 کلیدور و پلوس 2 سوتیخ. سروشنا نرخ 250,000 سامانی. باز معلوماتی پر زنگ زنین. خانه هاتون ویدیو نوار کرده روی کنین. رنگ خانه هم یکو نواری فسانش میکنیم در یوتیوب تیک توک اینستاگرام بازودی میفروشیم. میگذاریم به هفتمین خانه فروشی. خانه فروشی نزدی حولگی دروی 5 حجره دروی 5 سوتیق زمین در دوشنبه ناحیه رودکی پویانی کوروان سیتی. پویانی کوروان بعدی پست 4 کیلومتر پویان. خانه نزدی زپرفکای فیروز 250 یا که 270 متر عمیقه راه مسافت دارد. ای راه کلان بالا اب سویت است. تو خانه را همه اسفالت و سمنت می پوشد. خب تخ پاسپورت قرار اجازت ساختمان و دیگر خلاص جای آباد جای زور بهترین. نرخ 329,000 سامانی. واتساپ شما میگذاریم. خودتون با معلومات پرشه از صاحب ملک دسترس بکنیم برادر عزیز. 329,000 سامانی. مرامت زنگ زن معلومات پرشه بگیرین. لایک поддержка و подписаться. میگذاریم به هشتمین کوارتیرای فروشی قبول کردگی. این کوارتیره را بینین زورایده. یک حجرگاه کوارتیره در 3 اتاژ 28 متر کوادراتی نرخ ارزان رکای. دوشنبه ژیل مسیو در خرو دارد. خانه در جای بهترین میگه.
ҷӯш ободай срош ниҳай рақамошам мегзорем маълумоти бештарша боз яка мегирен. нарх 290,000 сомонӣ. дар 290,000 ҳамин хонара метавонен занг зада ҳозир ба харинда зиндагиро сар бикунем. баш азиз душанбе жин-масив дахаро дора. дӯстон мегзарем ба нуҳумин квартираи фурӯшимо. квартираи фурӯшӣ аст ки дукомната квартира дар 5-ум этаж 47 метри квадратӣ павароти Ленинград ноҳияи Рӯдакӣ дохил ба шаҳри Душанбе. нархи арзон духонагаи 47 квадратаи дар 5-ум этаж буда дар Рӯдакӣ павароти Ленинград қарор дорад. бино аслан худаш 9 этажа хона дар 5-ум этаж бо обу свети доимӣ ва плюс канализатсия дорад. хона коробка срочна фурӯшӣ 255,000 сомонӣ. дар 255,000 сомон ами квартираи дуҳуҷрагаи 47 квадратара дӯстон метавонен бихарен. маълумот боз маълумоти бештарша аз Соимулк 7246 ватсап шунай ҳозир занг бизанена бигиренша. мегзарем ба 10-умин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ дукомната квартира дар 8-ум этаж дорои 53 метри квадратӣ Зарафшон шаҳри Душанбе. Зарафшон Зарнисор аст ку назди таксиёи Регар ҳисори шаҳри нав дигаро. хоб Душанбе да қарор дорад. рӯ ба рӯи бозорчаи Зарафшон. нарх 330,000 сомонӣ. касе мегирад далши худаш ремонтш мекуна. маълумоти бештар 45 рақамои ватсап ахиршай ҳозир занг занен аз уми канали ютуби Савдо ТВ. вақте дӯстон хона роӣ мекунед адресоро ҳаракат кунед ки пирра карда роӣ кунед. ҳуҷҷат дора надора, об свет чихелай, мактаб, масҷид садик наздик дур. ҳамин маълумотош мақсад важне аст ки мардум моро тамошо мекунад. дӯстон азиз мегзарем ба 11-ҳамин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст ки секомната квартира. дӯстон азиз сеҳуҷрага квартира дар 7-ум этаж дорои 58 метри квадратӣ павароти Ленинград ноҳияи Рӯдакӣ. хоб нархи арзон срочна фурӯшӣ дар гардиши Ленинград бо нархи арзон дом лаби роҳи калон автомошина дом дар доми 11 этажа лифт ҳастай. нарх 320,000 сомонӣ. маълумоти пурраша аз Соимулк бигирем. биродар азиз хоб лайкора монен, подписатсия кунен, чӣ молу маҳсулот боша роӣ кунен. Савдо ТВ тиктоки инстаграм дорад. дӯстон азиз гузашта тамошо кунен. хулас наворора ҳаракат мекунем ки хонаҳои арзона зиёдтар монем. мардуми хонахар мора чӣ тамошо кардан мегирем. биродар азиз мегзарем ба 12-ҳамин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст ки дукомната квартира неки ремонтш зури бада тамошо кунен. ду ҳуҷраи 53 квадрата дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ бо нархи дастрас. нархшам неки чотка будастай рақамои 11 ахири рақамои Соимулкай ки метавонен прямои занг занен. нарх 685,000 сомонӣ мега. агар аз уми канали Савдо ТВ занг занед худохоҳ бо арзонтон мекунам. ду ҳуҷраи ремонти хушрӯӣ просто мехаренда даромада зиндагиро сар мекунед. 685,000 сомонӣ. дӯстон маълумоти бештарша аз Соимулк бигирен. навор маъқул шуда боша лайк монен дар комментария нависен ки наворотон маъқулай. маъқул нашуда боша бехафагӣ лайкора наҷақен. мегзарем ба 13-ҳумин квартираи фурӯшӣ.
квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дукомната квартира дар сеюм этажа анаи 2 ҳуҷраи 85 квадратаҳай бо тамоми санъаташ ремонт кардагӣ. ноҳияи Шоҳмансур, шаҳри Душанбе. Срочно 2 ҳуҷрага, 4 тиреза дорад. хобу техпаспорт дорад. наздикии заправкаи Газпром, ресторан. хобу хулас нархи зур 896500 сомонӣ ки бо арзон ҳам мешавад. марамат дӯстон маълумоти пурраша бигирен. 896500 сомонӣ. ҳамин хона ба ҳамин нарх меарзад дӯстон ё ки намеарзад? касоне ки моро гӯш мекунен хоҳишмандо дар ҳамон комментария нависен. мегзарем ба 14ҳамин хонаи фурӯшӣ. ҳамон нафароне ки аз Душанбе хонаи назди ҳавлигӣ ремонти замонавӣ хоҳиш карден, ина марамат дар ноҳияи Фирдавсӣ дар Душанбе ки бо масоҳати 8 сотихай 8 сотих замин 6 комната кардагӣ срочно фурӯшӣ. территорияи Чимтепа. хонаи пеши дарвозаи Душанбе сари роҳ да қарор дорад. 8 сотиха 6 хонага тайёр бо чизу чорааш мефурӯшем. ҳамаи условиёро дорад. бе камбудӣ аниқ харидорои аниқ фақат зангмон бизанен. 1,500,000 сомонӣ. дӯстон навор тамом шид. барои реклама ҳатман муроҷиат бикунен. чизе донро кунен. наворуда фақат дӯстон по-братски лайкуро бизанен, дар канал подписатсия кунен. бовар дорем ягон хона замин аз канал меоян. зинда бошем. барои тамошо кардантон раҳмат бачаҳо азиз.